вақте беқадрию бемеҳрӣ миёни аъзоёни оила вуҷуд дорад, пӯшида нест ки интизоми оиладорӣ аз байн рафта шикасту нороҳатиҳои зиёд дар пай дошта метавонад. рух додани ҷиноятҳои вазнин дар шаҳри Истиқлол ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тасдиқи ҳаётии ғазали машҳури Ҳофизи Шерозӣ «Ин чӣ шӯрест ки дар даври қамар мебинам»ро бори дигар исбот намуд, ки ҳатто тасаввур кардани он ғайриимкон аст. Сокини шаҳри Истиқлол Матказиев Саидалӣ Соибович соли таваллудаш 1988 дар куштори бародари ҳамхунаш Элмурод Матказиеви 24-сола гумонбар дониста мешавад. Ин ҳодиса дар ҳавлии истиқоматии онҳо маҳаллаи Табашаҳри Кӯҳна рух додааст. ҳангоми моҷарои навбатӣ миёни Саидалӣ ва ҳамсараш додараш Элмурод хостааст бародари худро ба созӣ шорад. Саидалӣ, ки дар ҳолати мастӣ қарор дошт, ба охирон ҷанҷол намуда бо корди хоҷагӣ як маротиба ба қафаси синаи ӯ зарбаи марговар задааст. ба ҳамин монанд шаҳрванд Турсунов Шавкатҷон Луқмонович соли таваллудаш 1977 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар ҳолати мастӣ сӯи додари 35-солааш теғ кашида қотили бародари худ гашт. аз захмӣ ба қафаси синааш расонида шуда додари ӯ Шӯҳрат Турсунов дар ҳузури аъзоёни дигари оила ҳалок гардид. сабаби муноқиша чӣ буд? чӣ шуморо маҷбур кард ки сӯи бародаратон корд партофтед? арақ бемерам гум, арақ бемерифтам. من ماست بودم و شروع گپما توری نمی‌کنم. وقتی که بین شما مناقشه شد دیگر اعضایان عائله حضور داشتن در همون وقت جنجالشون؟ کلینی من بود، همسری کم بود، ما نواقع کمی یکتا ماشین کردیم خانه رو فرونده بودیم همون. و یا دخولا نکردن شما رو خلاص نکردن وقتی؟ خلاص کردن ما با این جنگی ما همین قزقه شد 2 ماه بعد شد هیچ کم اسپیتام کدیش نه. айни ҳол дар иртибот ба ҳодисаҳои мазкур парвандаи ҷиноӣ оғоз гардидааст. чунин муноқишаҳои оилавӣ бо оқибати марг бори аввал нест ки дар ҳудуди вилояти Суғд ба қайд гирифта мешавад. дар сурате ки аъзоёни як оила нисбати ҳамдигар меҳру шафқат надоранд, пас аз нафарони бегона чиро интизор шавем? ин саволест ки бояд мавзӯи меҳварии суҳбатҳои хонаводагӣ бошад. таъмини фазои солим дар оила омили аслии хушбахтист ва танҳо оилаи солим ҷомеаро солим нигоҳ медорад.